салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. Ин навбат аз бозиҳои интихобии ҷоми Тоҷикистон барои соли 2021 ҳарф мезанем. оғоз мекунем. ҳафтаи гузашта барои рохат гирифтан ба бозиҳои ҷоми Тоҷикистон 2021 дастаҳои лигаи якуми чемпионати кишвар байни худ қувваозмоӣ намуданд ва аз рӯи қарор ба ҳар даста имкон буд ки танҳо як бозӣ баргузор намояд ва дастаи ғолиб рохати иштирок дар ҷоми Тоҷикистон ба дастаҳои лигаи олиро соҳиб мешавад. 6 бозии ин марҳила чӣ хеле гуфтем ҳафтаи гузашта баргузор гардид ва аз натиҷаи он мо шуморо огоҳ хоҳем кард. бо мо бошед. дар душанбе анеқлараш дар майдони маъруф бо номи Спартак дастаҳои Динамо ва Ҳулбук андари майдон шуданд. қаблан низ дастаҳои мазкур дар яке аз давраҳои лигаи якуми кишвар бо ҳам қувваозмоӣ карда буданд ва аз тактикаву техника ва бозигузории якдигар ба хубӣ ошно буданд. бозии гузашта дастаи Ҳулбук таҳти сармураббигии Қаноат Латипов дастаи Динаморо дар ҳамин майдон бо ҳисоби 3-1 шикаст дода буд ва онҳое ки ба футболи меҳан таваҷҷӯҳ доранд пеш аз оғози чемпионат дастаи Динаморо фаворити мусобиқа меҳисобиданд, чун ҳайати ин дастаро қариб ки пурра бозигарони ҳайати мунтахаби то 17-солаҳои кишвар ташкил медиҳад. аммо мисле ки дар муқобили Ҳулбук тамоман бартарияти Динамо мушоҳида намешавад. чӣ дар бозии қаблӣ ва чӣ дар бозии охир Ҳулбук як сару гардан аз Динамо боло буд. рӯзҳои 21-22 моҳи майи соли равон дар кишвар бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2021 сурат гирифтанд. ин вохӯриҳо дар марҳилаи интихобии ҷоми Тоҷикистон 12 дастаи шомили лигаи якум ширкат варзиданд ки аз ин теъдод 6 ба марҳилаи асосӣ рохат пайдо мекунанд. бозии ҷолибу диданӣ миёни дастаҳои футболи Динамои шаҳри Душанбе ва Ҳулбуки ноҳияи Восеъ ба ҳисоб мерафт. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи Спитамен собиқ Спартаки шаҳри Душанбе сурат гирифта бо ҳисоби 3-1 ба суди дастаи ноҳияи Восеъ ба анҷом расид. аз ибтидо меҳмонон бартариро ба даст гирифта барои пирӯзӣ талоши бештар карданд. ёдовар мешавем ки ҳайати Динаморо футболбозони ҷавони мунтахаби кишвар ташкил медиҳанд ва рақобати ин ду даста аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифт. талошу муборизаҳои дастаи Ҳулбук натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. ҳаминак дар дақиқаи 21 вохӯрӣ футболбози дастаи Ҳулбук Амирҷон Алихонов тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Динамо сохта бартарии дастаашро таъмин сохт. дар қисмати аввали вохӯрӣ футболбозони дастаи Ҳулбук 2 гол ба самар расониданд. 4 дақиқа мондан то анҷоми пайти аввали вохӯрӣ Гурез Аслонов маротибаи дуюм дарвозабони дастаи Динаморо маҷбур кард то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун биёрад. ҳамин тавр қисмати аввали вохӯрӣ миёни дастаҳои футболи Динамо ва Ҳулбук бо натиҷаи 2-0 ба суди дастаи ноҳияи Восеъ ба анҷом расид. дар идомаи вохӯрӣ футболбозони ҳарду ҷониб борҳо имконияти мусоиди голзанӣ доштанд, аммо аз вазъиятҳои мусоид самаранок истифода бурда натавонистанд. ҳаминак ҳайати дастаи Динамо низ талошҳои зиёд барои ҳадди аққал ба натиҷаи мусовӣ расонидани бозиро карданд. дар баъзе ҳолатҳо маҳорати инфиродии футболбозон ва дар баъзе ҳолатҳо дарвозабони дастаи Ҳулбук аз худ маҳорати баланд нишон дод ва ҳамин тавр талошҳои футболбозони дастаи Динамо то дақиқаҳои охири рақобат натиҷа надод. бар замми ин футболбозони дастаи Ҳулбук голи сеюми худро ба самар расониданд. 2 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ футболбози дастаи Ҳулбук Самариддин Расулов тӯбро моҳирона ба дарвозаи Динамо заду ҳамин тавр ҳисоб 3-0 ба суди ин тими футболи вилояти Хатлон гашт. дар дақиқаҳои изофанамудаи охири рақобат футболбозони дастаи Динамо билохира як голи шармшиканро ба дарвозаи Ҳулбук заданд. Фахриддин Ахтамов аз ҳайати дастаи Динамо муаллифи ягона гол дар ин вохӯрӣ шуд. ҳамин тавр бозии дастаҳои футболи Динамо ва Ҳулбук бо ҳисоби 3-1 ба суди меҳмонон ба анҷом расид ва Ҳулбук ҳам акнун ба марҳилаи навбатии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2021 рохат пайдо намуд. ёдовар мешавем ки аз миёни 6 вохӯрии баргузоршуда
танҳо ҳулбук ягона дастае маҳсуб мешуд ки дар сафар бар рақибаш зафар ёфт. Дар дигар бозиҳо бештар соҳибони майдон ба пирӯзӣ даст ёфтанд. Ёдовар мешавем ки дастаи Динамо яке аз тимҳои футболи навкори Лигаи Якум буда ин аввалин иштирокаш дар ҷоми Тоҷикистон маҳсуб меёфт. аммо дастаи ҳулбук бошад таҷрибаи зиёди иштирок дар мусобиқаҳои дохилии кишвар аз ҷумла Лигаи Якум, ҷоми Тоҷикистон буда ҳамасола барои баромадан то марҳилаҳои асосии мусобиқа талош мекунад. ёдовар мешавем ки мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон яке аз сабқатҳои анъанавӣ буда ҳамасола миёни дастаҳои Лигаи Якум ва Лигаи Олӣ баргузор мешавад. имсол низ аллакай бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Тоҷикистон сурат гирифтанд. ман фикр мекунам ки як бор дигар такрор мекунам, малакаю маҳорати дастаи Динамо Душанбе бениҳоят бой аст. ман ин дастаро бори аввал аллакай омӯхта будам, бори дуюмам ба майдон баромаданда фақат аксулҳуҷум қадри мо бо ин хеле дастаҳо бозӣ карда метавонем, чунки ино бачаҳои ҷавон мебошанд. новобаста бо маҳоратҳои байналмилалии онҳо мо фақат роҳҳои малакаи худро ки дар тамринҳо онро тайёр кардаем метавонем ба ин ғолибият расем ва имрӯз шумо боз шоҳид шудем ки дар ин бозӣ низ мо бо ҳисоби 3-1 дастаи Динаморо дар ҷоми ҷумҳурии Тоҷикистон мағлуб кардем ва ногуфта намонад ки ин меҳнати ҳаррӯзаи дастаи ҳулбук ҳам роҳбарият, ҳам ситоди мураббиён ва ҳам худи бачаҳое ки бозӣ мекунанд дар даста ин меҳнати онҳо мебошад ва ман мухлистони ҳулбуки восе ва ҳамаи онҳое ки саҳми худро дар ин даста мегузаранд бо ин ғалабае ки дар ҷоми ҷумҳурӣ сазовор шудем табрик мекунем. аз рафти бозӣ мо ягон танқисӣ накашидем, ягон бозӣ мо буд. лекин чӣ хеле ки мо бачаҳо қатъиам гап зада будем дар бозии аввал ки мо шикаст хӯрда будем дар чемпионат ва имрӯз дар ҷом мо пеша ин хулоса бироварда будем. ҳама чизош фаҳмонда будем бачаҳода ки дар дифоъ мо бояд чӣ қадр сарҷам бошем, бояд чӣ қадр бо диққат бояд бозӣ кунем бо ҳамун хатогиҳо дар дифоъ чизе ки фаҳмонда будем бо ҳамун хатогиҳоро бачаҳо имрӯз бо ҳамун хатогиҳо роҳ доданд. хуб мегӯянд дастаи Динамо дар хати дифоъ не дар хати нимҳоя не балки дар хати ҳуҷум бештар яъне ки танқисӣ мекашад. шумо инро чӣ қашар медиҳед? танқисӣ мо аз он сабаб ки гол зада наметавонем. мо ҳолатҳои гол задан дар кор мо ҳолатҳоро ба вуҷуд меорем, лекин ҳамун нуқтаи охирин ҳамун нуқтае ки гол задан дар кор бачаҳо камтар ё саросема мешаванд ё аз камбудии таҷриба бошад камтар саросема шуда ҳамун ҷое ки мо бояд гол занем гол зада наметавонем. дастаи панчер имсол дар мусобиқаҳои дохилӣ воқеан ба мақсад ва ҳадафҳои рӯшан ворид гардидааст. ҳоло дар ҷадвали Лигаи Якум мавқеи муносиб доранд ва ба кафолат гуфта мешавад ки бо дастаҳои болоии ҷадвал барои рохат ба Лигаи Олӣ мубориза мебаранд. Бахтиёр Ҳакимов стратегияи футболии ин дастаро нисбат ба солҳои қабл куллан дигар кард. дар ҷоми Тоҷикистон низ ҳарифи арзанда доштанд ва яке аз бозиҳои марказии марҳилаи интихобии ҷоми Тоҷикистон низ бархурди Панҷшеру Равшани Зафаробод буд ки дар майдони марказии ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ баргузор шуд. баҳсу нофаҳмӣ, ҳуҷумҳои пайваста ва доду фарёди мухлисон аз дар чӣ сатҳ қарор доштани бозии мазкур дарак медод. саҳеҳтараш бозиро тамошо мекунем. ҳамчунин дар вохӯри дигар дастаи панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо тими Равшани Зафаробод дидор анҷом дод. рақобати ин ду даста аз дақиқаҳои аввал то ба анҷом тезу тунд идома кард. пайти аввал бе задани гол хатм шуд. ҳисоб дар дақиқаи 65 аз зарбаи пеналти кушода шуд. муаллифи ин голи ҳадафрас капитани дастаи Панҷшер Шавкат Худоиназаров гардид. бо гузашти 11 дақиқаи дигар боз ҳам капитани Панҷшер Шавкат Худоиназаров аз як мусоиди голзанӣ истифода намуда голи дуюми худ ва дастаро дохили тури дарвозаи Равшани Зафаробод намуд ва бо ҳамин ҳисоби 2-0 вохӯри ин ду даста ба анҷом расид. акнун тими Панҷшер рақобатро дар ҷоми Тоҷикистон дар даври дигар идома хоҳад дод. дастаи Равшани Зафаробод бошад аз ҳаққи иштирок дар ин ҷом бенасиб гашт. тайёрӣ хуб кардем барои ҷом, мисли ҳар бозие ки дар чемпионат тайёрӣ мебудем, тайёрӣ хуб дидем. ана ҳозир шумо медонед ки оғози чемпионата бачаҳо бисёр ҳаяҷон бозӣ мекунанд, намехоҳанд ки ба хатогӣ роҳ диҳанд
бачаҳо хеле хуб бозӣ карданд. дар қисми дуюм 2 гол задем. ин дар қисми якум бояд мешуд, барое ки бачаҳо хеле дуюм бозие ки мо қисми якум хеле хуб бозӣ мекунем. аз сабабе ки бачаҳо тайёр нестанд ё ки ҳаяҷон мешаванд, гол зада наметавонанд. ба ҳар ҳол бачаҳоро табрик мекунем. беҳад бозии хуб, он нақшҳое ки доштем ҳамаш фақат футбол бо гол мешавад. агар гол набошад чӣ нақшае карда бошем ва бефоида. барои ҳамин имрӯз ғолиб шудем. табрик мекунам ҳамаро. раҳмат. ҳангомаи худ сенсатсияи марҳилаи интихобӣ ин рақобати моҳири ёвон ва барқчии ҳисор буд. медонед чаро? моҳири ёвон дар 4 даври бозиҳои лигаи якум ягон маротиба ягон ҳарифи худро шикаст надода буд. барқчии ҳисор бошад чун дастаи миёнаҳол бо дастаҳои пурқуввати ҷадвал бозии хуб нишон медод. масалан барқчӣ дар аввалин дидораш дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдатро шикаст дода буд. хулас кор ин хел шуд ки дар бозӣ миёни барқчиву моҳир дар марҳилаи интихобии ҷоми тоҷикистон ҳамагон фаворит барқчиро медонистанд. аммо медонед дастаи ёвонӣ чӣ кор кард? дар доираи рақобатҳои ҷоми тоҷикистон оид ба футбол дастаи моҳири ноҳияи ёвон бо тими барқчии шаҳри ҳисор рақобат намуд. вохӯрии ин ду даста дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ёвон сурат гирифта ба фоидаи шогирдони Сиявуш Боев бо ҳисоби 1-0 ба поён расид. ҳисоб дар нахустин лаҳзаҳои пайти аввал аз ҷониби ҳамлавари тими моҳир рақами 17 Зарпалаев Акмал кушода шуд. қисмати аввал 1-0 ба поён расид. дар идомаи пайти дуюм бошад бозингарони ҳар ду даста дар назди дарвозаҳои якдигар ҳолатҳои хуби голзаниро созмон медоданд, вале ин имкониятҳои ба амал омадаро истифода карда наметавонистанд ва қисмати дуюм бе задани гол ҷамъбаст гардид. ҳамин тариқ вохӯрии тимҳои моҳир ва барқчӣ бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки дастаи моҳири ноҳияи ёвон баъди ин ғалаба рақобатро дар даври дигар дар ҷоми тоҷикистон идома медиҳад. тими барқчии шаҳри ҳисор бошад аз идомаи бозиҳои ҷом маҳрум гашт. имрӯз дастаи моҳири ноҳияи мо дастаи бақчии ноҳияи ҳисорро қабул намуда, ӯ пешниҳодот додае ки сармураббии даста Сиявуш Боев дар тамрино нишон дода буд. ҳамин барро иҷро намуда дар ин бозӣ бо ҳисоби 1-0 ғалаба намудем. рақобати имрӯза дастаи барқчиам бозӣ нағз карданд. ҳар бозӣ нишон дод ки дастаи мо аз ҳаё камакак хубтар бозӣ намуда, ҳамин сабаб ғалаба ба даст оварданд. 30 моҳи май бо дастаи Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар ҳамин майдон қабул менамоем. имрӯз бозӣ байни дастаи барқчӣ ва моҳир дар шаҳри ёвон гузашт. бозӣ хеле пуршиддат гузашт. бозӣ ба фикрам барои мухлисон бозӣ хуб гузашт. ҳама бо ҳарос бо як ҳаловат бозиро тамошо кардан. афсӯс мо бозиро бой додем, лекин ҳеҷ гапи не. мо чанд шогирдонро ки нав қадамҳои аввалро дар футболи тоҷик монда истоданд тафтиш кардем ва ба фикрам аз тафтиш гузаштанд. чӣ гуфта метавонам, дар оянда ба фикрам бо кӯшишҳое мекунем ки бозӣ бо хубтар нишон тему ғалабаҳоро ба даст орем. ҳолатҳои барои гол задан ба мо муҳайё шуд, лекин аз афсӯс аз ҳисоби майдон ин голҳоро зада натонистем. ҳар як мураббӣ ҳар як дастае ки ба майдон мебарад фақат фикри ғалабаро мекунад. барои ҳамин мо фикри ғалабаро доштем. имрӯз ғалаба ба дасти моҳир, онҳо бисёртар ҳаракат кардан назар ба мо. аз ҳамин ҳисоб ба фикрам ғалаба ба дасти мо. рақобати дастаҳои дигар дар марҳилаи интихобии ҷоми тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум хеле ҷолиб сурат мегирифт. масалан бозие ки мухлисон шоҳиди голи зиёд шуданд, ин рақобати дастаҳои Регар Тадас ва Исфара буд ки фаворити ин рақобат дастаи Регар Тадас ба задани 11 голи беҷавоб даст ёфт. ин маънои онро дорад ки лигаи якум ва ҷоми тоҷикистон вори мусобиқаҳои ҷиддӣ ҷои Исфара вори даста нест.
ваҳдат бошад дар муқобили сароякамари 5 ғалаба карда натавонист ва бозигарони ҷануби кишвар ба задани 3 гол даст ёфтанду ваҳдати шаҳри Бағдад бошад бо 2 гол қаноат карда аз рақобатҳои ҷоми Тоҷикистон бенасиб монд. ҳосилоти фархор бошад чун муддаӣ ба арсаи рақобат ворид гашт, вале дар муқобили дастаи пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов ба шикаст дучор гардид. дастаҳое ки ба марҳилаи ҳазбии ҷоми Тоҷикистон рӯй ёфтанд инҳоянд: Регар Тадас, Моҳир, Паншер, Саройкамар, Ҳулбук ва Пахтакор мебошанд. ин барномаи фатҳ буд. ҳафтаи оянда дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум вомехӯрем. хайр.